салом дӯстони азизу гироми, хуш омадем ба канали мо. имрӯз чӣ хеле ки мебинем берун беҳад ҳама хел шамол ки аҷина шамол мегӯянд ку ҳама хел, лекин осмон кавкабути хушрӯ сиёвуш инҷа дашитае мана ва ман бошад кору бори хона майда майда порядкунӣ тозакунӣ ҳама хеле аҳвол кати шиштаем вай кардам стирка мондагӣ ҳастам ҳама якбор пуховику ва ёра якбор шита будам бо якбор дига ай шавхарам фақат ношита буд тамом ҳамаша ай шавхар ман низ шитам тоза кардам мондам хушк шаванаку баъд ҳамаша ҷобаҷо кардам дар кор вакуумни пакетода мегираму вакуум мекунам шуна рости гап ҳамин куҷои ҳамин кадом кунҷи хона наравӣ бояд ки ягон кор кардан дар кор ман балкон мебиёӣ мегӯӣ ки уф кай ман ҳамин трезаҳоя мешита бошам полоша мешита бошам кухнӣ мери кай ман кухния шкафоша порядок мекарда бошам мешита бошам вай хона мери мегӯӣ ки кай шифонера ман порядок мекунам полисти холӣ мекунам гӯем ҳамин аҳволу ман гӯем куҷое ки кадом хона наравӣ бояд ки як кор кардан дар корай ҳами хеле хай майда майда кор мекунему дар тахта бошад майда майда кор мекунему хонаҳои порядок мекунем як ман ҳамин зал ман ягон кор талаб намекунад гӯем фақат ки гилемаша шитан дар кор гилемаша ман химчистка доданӣ ҳастам ҳозир неҳоли камтар бадтар мегӯм чиям ва полоша шитан дар кор треза шита тамом дига ягон кори зиёдатӣ кардан дар кор не сиёвуш ҳа ҳозир нон ҳамин даҳани треза дашинад нон те об те сар мешад ҳам хеле стирка ошхонада як гала ҳастам инҷа стирка хамир кардаги ҳастам дар духовкада мондамша ки иса стирка тамом кард дига партияҳоша чанд бор ман намедонам имрӯз шитан дар кори либос намедонам умуман дӯстони азиз ман инҷа очам хамири чагалдак гирифтаистам мана кабутиҳои шита тайёр кардем инҷа хамираша мекунам ҳозир ҳамақа орд намак дрожжа тамом дига ҳечи дар кор нест ҳозир ваи чӣ мегӯянд хамираш бояд чӣ хел шавад бояд мулоим ёки ғафс буданаш барое ки бисёриҳо ҳамин хамираш накбо нағалтада болои вай хуш вай бехоя манту мана момош хамири манту гирифтаистам манту мехӯрӣ момошамо чӣ кунам охир момош мекунам ҳаво ҳам хел офтоби хушрӯ 25 дараҷа мана гарм гармии офтоб 25 дараҷа хамиранам хел бояд ки ғафсиву сустиш бояд ки анам хел бошад ба ҳоли мерасад бо хела суст мешадам ҳеч не фақат намак дрожжа орд тамом об катсия мекунем нилуфар кабути арзон хай даст салфеткае ки дасти тоза ку мана салфетка бураш карда
و من باشد اینجا دوستان عزیز کلچه خمیر کلچه گرفته وای کردم موندم استان کمتر بعد میپزیم شدم همه خیلی و اینجا من کبوتی مایده کدستان با خیلی مایده حتما خمیر رسد اگر خمیر باید پر رسد پیش ای پختن با کبوتی алдараш мекунему ва мепазем барои ки бисёриҳо мегуфтанд ки кабутиша вақте ки то расидана масалан алдараш карда мемонем баъд расад дӯстони азиз мана ман вай кардистам кулчаҳои аллакай рост кардистам гӯем вай мана хеле гул мондистам шуно рости гап манам аку якум бор хеле кадистам нав ёд гирифтестам лезбакати кардана лекин бо яхел одамон хел хушрӯ мекунанд корча кати мешад то лекин корча бояд ки хел тези хушрӯ бошад ва лезбакати осонтарай мегӯн ман хеле кардистам шахар хезер мекуниша хушрӯ меша мана мехер кулчаҳои мондум ба ҳазр хушрӯ дам гирам уфтум баъвай кунам тунукшон кунам ҳози бояд ки чагалдак расад бо хамираш парак ҳатман мезанем шумо мухпар гӯем اما باید شرخه میکنم که تو که دم نکنه اصلا یا تایی دیگه شم کنم چون میگم که باشم مایده چش زوالا هم مایده کلا شدن як задним ще басиша мана я тай дига тухм меандозам барои чи тухм меандозен шаки пухат кашру аллакай берун рӯшнои дига ҷо рафта кабутиша меандозам باز من یک سیووش همه چپا میکنم کنه یا باید آبادش کنم سیووش
дӯстони азиз, мана чагалдаку тайёр шуд. Мана ҳами қакаш мондак тамом. ҳамсояҳода тақсим кардем чагалдак. Очамшонда додам, гӯем худмошда хурдем. Мана ҳама қаш монд. Мана ҳамин пур будак. Ман ҳоли ванд ноноя бонишонтям. Ноно кулчаҳо низ беҳад хушрӯ омадан. Ай кулчаҳо низ ҳамсояҳода тақсим кардам. Пешпеши моҳи шарифи рамазон гуфта барои ҳамин дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ гирен кани якта кулча гӯем. Пешпеши моҳи шарифи рамазон ам хел кулчаҳо берун торикай барои ҳамин хел зард нишон дод истай вайда рӯшноӣ вайда чӣ мегӯянд светда. Ҳамин хел беҳад кулчаҳо хушрӯ омадаги ҳастанд. Ҳамин хел гӯем яхелаша гулдор кардам, яхелашам хел бегул мондам барои чагалдак тухтеста будем. Очам каси бинен дарунашам ҳама хеле беҳад хушрӯ омаданд кулчаҳо. ҳанам қашд гӯем як пакет очамшонда бо додум ядата баъдам хеле кардем. ҳанами хел дӯстони азиз, дӯстони азизу гиромӣ, мо ҳама корроя шудему. Момоша провожат биромадем, момоша гусел кардему то ними раҳа гӯем ва бо гаштаман хел омадем. Набина Сиёвуша корроша коляска дада қарор намешинад. Бинен чӣ хел осмон абро сиёҳ ҳабқа шамоли хунук шудааст ки бо ягон чӣ меборад чӣ пагоҳ беҳад ҳаво вай безеб хунук шамоли хунук. ҳама хеле як прогулка биромадем, як бора ҳозир мерем хона дигар кӯдакҳоя саршӯӣ хобондан ҳам хеле корбор имрӯз хоб нарафтиянд барои ҳамин мерам сарошонам мешуму хушрӯҳак ҷогоҳошно тайёр мекунам. ҳанами хел баъд мехобонем бо пага сайди кору бор уборка руфтану шуштану ҳама хеле имрӯз пухтупаз кардем. хела умуман вақт нашуд ки ягон уборка кунем де. Ман хай рӯзи якшанбе уборка намекунам, фақат рӯзои душанбе мекунам. ҳанами хел